дар натиҷаи якчанд ҳамлаи ҷудогонаи афроди мусаллаҳ ба ду калисои ортодокси насронӣ, канисои яҳудӣ ва пойгоҳҳои полис дар шаҳрҳои Дарбанд ва Махачқалаи Ҷумҳурии Доғистони Русия 19 нафар аз ҷумла 15 афсари полис ва 4 фарди мулкӣ кушта шудааст. ҳодиса шоми 23 июн ба вуқӯъ пайвастааст. ба қавли муфаттишони Вазорати корҳои дохилии Русия, дар ҳамлаҳо 16 каси дигар ҷароҳат бардошта ба шифохонаҳо интиқол ёфтааст. таҳқиқи ҳодиса аз рӯи моддаҳои ҳамлаи террористӣ, нигаҳдории ғайриқонунии силоҳ ва рабудани аслиҳа ҷараён дорад. раҳбари Доғистон Сергей Миликов дар шабакаи Телеграм хотир нишон кард, ки яке аз қурбониҳо роҳиби калисои ортодокси насронии шаҳри Дарбанд Николай 66 сола будааст, ки 40 сол инҷониб дар ин ҷумҳурии Қавқози Шимолӣ ифои вазифа мекард. Будут проводиться последующие оперативные разыскания. амалиёти оператививу ҷустуҷӯии масъулони ин ҷиноят ва шохаҳои хобидаи ин шабака, ки аз ҷумла дар хориҷи кишвар барои ҳамла омодагӣ гирифтаанд, идома мекунад. мехоҳам аз шумо мардуми Доғистон ва меҳмонони ҷумҳурӣ дархост намоям, ки оромиро ҳифз кунед. вазъият зери назари ниҳодҳои давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартибот қарор дорад. Органами государственной власти, правоохранительными органами. ба гуфтаи Миликов 6 силоҳ ба дасти масъули ҳамлаҳо низ кушта шудааст. рӯзи душанбе Кумитаи зидди террори Русия эълон кард, ки амалиёти амниятӣ субҳи 24 июн хотима ёфт. то замони нашри гузориш, ҳеҷ касе ё гурӯҳе масъулияти ин ҳамлаҳоро ба дӯш нагирифтааст. хабаргузории Интерфакси Русия навиштааст, ки 3 нафар аз силоҳбадастони маҳвгардида ташхис шудаанд. 2 нафари онҳо писари раиси ноҳияи Сергоқалъа Магомед Умаров ва нафари сеюм ҷияни ӯ будааст. феълан худи Умаров ҳам боздошт шудааст. ҳамла дар Доғистон 3 моҳ баъди ҳамлаи террористӣ ба Крокус Сити Ҳолл дар вилояти Москав рух дод. масъулияти ҳамлаи 22 мартро, ки беш аз 140 нафарро кушта бар ҷой гузошт, гурӯҳи Давлати Исломӣ бар ӯҳда гирифт. 29 октябри соли гузашта бошад, дар фурудгоҳи Махачқалаи Доғистон издиҳоми сокинони маҳаллӣ ба омадани мусофирон аз Исроил эътироз баён кард. ҷамъомад ба хушунат печида эътирозгарон як муддат фурудгоҳро таҳти тасарруф дароварданд. ягон нафар аз мусофирони парвози хатсайри Телавиб Махачқала осебе набардошт, вале бар асари бархурди эътирозгарон бо полис камаш 20 нафар ҷароҳат бардошт. Кумитаи тафтишотии Русия 27 эътирозгарро ба ҷавобгарии ҷиноӣ ва 400 иштирокчии дигарро ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида буд.